Ассалому алейкум, тамошобинои азиз, апау харои меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Духтаро чӣ мегӯянд? Имрӯз духтаро дар навори мо қуртоб тайёр карданай, тарзи тайёр кардани қуртоб. Ростӣ бегай кор бефаро омадам, мада ошхона кор мекунам. Духтаро даҷа авқотҳои любой намуд авқот ҳастае, карочи ай ҳами оши тоҷикӣ сар карда то боршу котлету ҳамаи чӣ карочи баъд дилта мегиранд. Не ами як чиза дидан мегирӣ дига хӯрдантам намебиёяд. Ба мо хотир пиёлаи мара бинед, тамошобинои пиёлаи таваррукии тоҷикистоним ваиш паридай лавош паридай. Хулас ҳам дар дари авқот кор мекунӣ, баъд намефурад, намедонӣ чӣ бихӯрӣ. Хона омадам, дилам қуртоби тоҷикӣ кашид. Духтаро гуфтам сароси ман мехезм да, ами чақон шида қуртоб мекунам. Ма уже ай кафеи хаям фатир оварда будам, дута фатир оварда будам, якча хӯрда будем, якташ истода будам килёнкада печондагӣ. Баъд вай килёнка мегӯянд, пилёнка мегӯянд, оли комментария мекунам мира гумташ. Хулас ҳамун фатира гирифтам, тамошобино вай кардам. Ай пай қуртоб кардан, тайёр кардан шидам. Чӣ хеле ки дар навор мебинӣ, аввал зелен реза кардам, баъд вай кардам. Пиёзора реза кардам. Хеле рости саросима будам, ами тез кардам да, хеле пиёз ама ба дастам майда реза мекунам, лекин рӯз саросима будам, дар болои тахтача реза кардам тез. Ҳами хелам ба маззаи хушрӯ омад. Баъд як хел вақтҳо аҳамият додагием, вақте ки дар дари қуртоб пиёзош калон бошад, ба маззаи хушхӯр мешавад. Назари ман хеле метавад духтаро. Хулас пиёзошам реза кардам, тамошобино мехе кардам, вай шуштумша, баъд шушта дар дари нами вай салаткунакам андохтам мискам. Бодринга реза кардам, баъд помидора реза кардам. Духтаро маша делна мондам. Дар охир намак карда, баъд аралаш кардам. Вақте ки ҳамин маҳсулотро реза мекунӣ, делна монӣ, масалан чизош як ба як мешавад. Чанд қай пиёз боша, ҳамқа бодринг, ҳамқа помидор мешавад, ба мазза мешавад. Боло ба боло реза карда, намедонӣ кадомиш чанд қа биромад баъди реза кардан. Ба ҳамон хотир ира тарозуи чашмакӣ мегӯянд, делна реза кардӣ, мефаҳмӣ. Баъд тамошобинои азиз, бодринга чӣ хеле ки дестӣ, анам хеле реза кардам, калон карда. Як хел вақт рости гап хушум метиҳа, ҳама чизошам майда реза мекунам, хай ки ноги хушрӯ мешавад ба мазза. Як хел вақт хеле калон мекунам, ин хелам аҷоибот ба мазза мешавад, ами бодрингу помидора маззаша ҳис мекунӣ. Як хел вақт ранги блендер реза мекунам, пашти помидор бодринга намеояд, рӯ салат нест мешавад, меравад баъди намак кардан. Хулас тамошобинои азизи манам хеле қуртоб тайёр кардам имрӯз дар навор. Вай кардем чакао кадагӣ дар дари намин дегчаи сабзи ман мондагӣ ждат дорад, ки кай ма салатома тайёр кунам, кай фатирма реза кунам, баъд газа гирён кунаму вая ҷӯш кунам. Чӣ мегӯянд? Чакара ҷӯш кунам, дар болои фатир резам. Чӣ хеле ки ҳами қуртоба тайёр мекунам, хеле қуртоб тайёр кардам, тамошобинои азиз. Хулас духтаро дар ҳами чи VPN қати YouTube кор накардесай, тамошобино. VPN қати бидроен духтаро, супер VPN скачат кунен, VPN дуромада гирён кунен, баъд YouTube бидроен, YouTube-отон кор мекунад, тамошобинои азиз. Барое ки бисёр ҳами подписчикои канали худам нависесанд ки апа видеота тамошо карда наметонем. Худам нигоҳ мекунам, просмотрҳо каманд духтаро. Сабабаш ки YouTube бе VPN кор накардесай. Ба мо хотир скачат кунен супер VPN, VPN-отона гирён кунед, баъд метавонед ки озод навораи моро тамошо кунед, тамошобино. Хулас дар бораи борҳо савол доданд духтаро, ҳастаи ҳозираш дар наличӣ, камш мондагиа духтаро, успед кунен. Иншолло ай рӯзи душанбе ман почтаҳоро уже отправка мекунам, барое ки рӯз рафтам почта кор намекард, тамошобино, динарам кор намекард. Ай рӯзи душанбе рабочий деншон сар мешавад, ай ҳафтум число духтаро праздникҳо тамом мешавад. Ман посилкаҳои шуморо рой мекунам, баъд касоне ки оплатит кардагияну даниёи почташона рой кардагӣ нестанд, дуромада ҳамун ному фамилия, индекси почтаҳотона рой кунен, апо бинависен, чекотона рой кунен ки оплатит кардагия, ман заказотона тайёр кунам, барое ки рӯзи душанбе ман отправка мекунам. Иҷа дар рости гап як 20 дона посилка ҷамъ шидагиа, ман намедонам кадомиш ай кияй. Ба ҳамон хотир духтаро бидроен дар WhatsApp бинависен, ман шуморо ҳаматона гум кардам. Ростига WhatsApp ман удалит кардам, айсар скачат кардам, ҳамаи чиз ман удалит шидагиа. Ба ҳамон хотир илтимос дуромада дар WhatsApp-ам нависен, чекотона рой кунен ки оплатит кардагиам, баъд ман даниётона гирифта заказотона оформит кунам. Баъд касоне ки якташ оплатит карден, якташ оплатит накарден, апо ҳаваёшам оплатит кунедиимшам, шумоям дар WhatsApp нависен, ман заказа рой мекунам.
бахшиш ки дар ҷамъ гуфтаистам барое ки рақамотона гум кардагим ҳаматона мегум ку ма вай кардам ватсап ма удалит кардамам хешид ҳама чӣ удалит шид ба ҳамун хотир анам хел духтаро баъдан чӣ гуфтанем барои борои безди сумка пурсиден иншоалло ки ҳафтаи оянда мумкин то 20 числара ман бори нав биёрам борои нав яъне ду-се хел бор мебиёрам бо иншоалло дар дри борон борои фасон мешавад ки шумода маъқул шавад и саршавии кори мо буд тамошобиноне ки кори мо ҳамехе сар шид саршавии бизнеси ма буд ба ҳамун хотир ҳамехе сар шид хай худора шукр хушрӯ сар шид ва иншоалло ки бо беҳтаринҳо давом метиҳад ба ҳамун хотир бо мо бошед канали мода подписатсия кунен лайк комментарияра фаромӯш накунен иншаалло ки ҳар яки шумора бигем ки бо борҳои наву зебои нархи арзони худам хурсанд мекунам ногуфта намона ки тамошобинои азиз ман дар ҳамаи ютуб каналам розыгрыш сар метиҳам дар уҷа платье соат ва вай комплекти косметика подарка карда мешавад бидоен дар розыгриши мо участвовать кунед духтаро чӣ хеле ки шумо дидесен анами фатири дасти ма ай кафеи хайём харидагием мо дар якта кафе дорем ай ҳамуҷа харидагием духтаро бисёр фатири бамаза буд бисёр куртоби хушромадагӣ буд тамошобинои азиз чӣ мегӯянд ба ҳар яки шумо рӯзи хубу зиндагии хуб саломатӣ духтаро чанд қадр ки тонистам саволотонда ҷавоб додам ва умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо розие ай мо ва канали моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед духтаро то наворҳои оянда ба духтаро касе ки моро ай кадом шаҳр тамошо дорад тамошобинои азизи ман дар таи комментария нависта буброен мада просто интерес нашуд ки мара ай кадом шаҳру давлатҳо тамошо мекарда бошанд гуфта ба ҳамун хотир духтарако касоне ки мисли мо дар ҳамин шаҳрҳои ғарибӣ ҳастанд ва ё дар ватани азизамон ҳастанд ва ё дар дигар давлатҳо ҳастанд апаухаро дар таи комментария номи шаҳртона нависта буроен ба ҳаматон салом алейкум хай духтаро видеои мо давом дора бо мо бошед чӣ хеле ки гуфтам дастгириро фаромӯш накунед хай тамошобинои азизи ман касоне ки бор заказ кардан мехоҳанд рақамҳои мо дар рӯи экранай ватсапҳомо навистагиай дуромада дар ватсап нависен касоне ки подписчики канали манай духтаро ман скидка мекунам ша хай тамошобинои азиз то наворҳои оянда ба духтаракои нозанин нигоҳ мекунам просмотром 10та мешавад 20та 30та 50та 100та 200та хе меравад лекин ҳами 100 нафар одам якташ лайк намемонад ки ҳам видеои мо тақсим шавад духтаро ман мехоҳам ки тезтар ҳами борома тамом кунаму борои нави хушрӯ биёрам ба ҳамун хотир дастгирии шумо да бигем ки камтарак ниёз дорум апаухаро дастгирӣ кунен ҳами видеои моро якта лайк монда гузарен то ки мо пешравӣ кунем ай ҳаматон миннатдорум пешакӣ раҳмат мегум ва раҳмат барои подписчикам ки то ҳамин рӯз бо мо ҳастен хай духтаро дар паноҳи худои меҳрубон бошен бо мо бошен тамошобинои азиз ман хеле куртоб тайёркуниро ёд гирифтагим ки чакара мешканам намак мекунам дар газ мемонам кофтан мегирам газа гирён мекунам кофтан мегирам вақте ки ҷӯш шид намак медозам меком газ гирёнай вақте ки ҷӯш шид дар болои фатир мерезам чакара фатире ки сахтай масалан қоқай хунукай ҳам ҷӯш мешавад ҳам мулоим мешавад ҳам бамаза мешавад хеле қуртоб мешавад духтаро манам хеле тайёр мекунам яхело оби ҷӯшомадагӣ мерезанд баъд ай болош вай мекунанд чака мерезанд яхелош ҳами салата меандозанд шакароба баъд фатир реза мекунанд баъд ҷурғот мерезанд ҳама ҳар хел тайёр мекунанд ман инам хеле чакара ҷӯш карда дар болои фатир мерезам духтаро чӣ хеле ки дидесен салати манам омода шудагиай салат аралаш кардам духтаро ира кофта ҷӯш кардам ва дар болои нами фатирои реза кардагимон духтаро хушрӯ карда рехтам баъдан маскара ҷӯш карда гирифта духтаро дар болои нами қуртобам хеле ҷаз карда рехтам бисёр бамаза шуда буд тамошобинои
خدایا با تو شناسم نمیکرد، با این غمها گرفتارم نمیکرد، با این غمها گرفتارم نمیکرد. چنان سوختم در این سن جوانی، خدایا کاش که پیدایم نمیکرد، خدایا کاش که پیدایم نمیکرد. میسوزم میسوزم در عشق تو، در یاد تو میسوزم میسوزم ای یاری به همتای من میسوزم میسوزم. عزیزم تو گلی باغی بهاری، دلم را برده ای پروا نداری، دلم را برده ای پروا نداری. تو را من خوانده ام معشوقه خود، مرا که عاشقی خود می شماری، مرا که عاشقی خود می شماری. میسوزم میسوزم در عشق تو، در یاد تو میسوزم میسوزم.